ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳар яки шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, дар имрӯза навор ҳозир якта ба яктама шумода паплинои итальянкара нишон метиҳам. Якум сортоша санги зиёдша. Марҳамат, нархошон 220 сомон донадай. Оптамда бо арзон мешава, беҳад хушрувошан, сифатои олиш. Ино ҳичи намешаванд. Ҳозир гилои хушрӯмадагай ҳамаш нусхаҳои туркӣ кати омадагай гилош ҳамаша шумода нишон медиҳам. Метавонед дархост кунед, доставка дорем. Марҳамат, анаи зард ҳастай гилош ҳар хелаяй. Манаи ёра бинед, анаин зардаш, анаин сабзаш, ҳамино нусхаҳои туркиян. Ина ира итальянка меган, паплина итальянка, санги сваровскиҳои тозуҳо. Мана ин сабзи чомнии хушрӯа иҷо камакак сафедча омадастай, вале аз наздик бисёр торикаки фасонай, талхабарг баринай рангаш. Ана ин ҳаст. Диден? Сурх. Ям бардовияй, бардовии чомни. Ана ин гул ҳаст, бисёр гули хушрӯи фасон. Новинка. Мана. Ана ин ранг мада бисёр маҳқул шид. Тамошобинони азиз, пеш аз давом додани навор мехоҳам барои шумо дар бораи интернет-магазини Тозон камакак маълумот диҳам. Интернет-магазин навкушодашидагӣ ҳастай. Касоне ки кор кардан мехоҳанд, марҳамат, рақамое ки дар рӯи экран ҳаст нависен. Духтарак пурра када шумода мефаҳмона кора беҳад кори осонай, ҳамагӣ як маротиба харид дора ва маҳсулотое ки пешниҳод карда шидагӣ ҳастай, ҳамаш маҳсулотое ки барои мо лозимай ҳаррӯза рӯзгорда дар корай. Барои аввал метавонед ки як маҳсулота харидорӣ карда бо ҳамин шумо ба зинаҳои баланд бароед. Беҳад тӯҳфаҳои хуб мондагиай аз қабили мошину хонаву зиёрати хонаи худованд. Барои ҳавай ҳам дер накунед, нависен. Бисёр кори осонай, коре ки як маротиба ҳамагӣ харид дораду тамом. Боқи дигар маълумота ҳамин хоҳараки мо мефаҳмонатона. Бинед. Ранги ипекҳои туркӣ метоба 1000 сомона материалу бар ин метобад. Ҳам ваяш сифаташ ва ҳам худи гулаш. Бисёр хушрӯяй духтарако, дер намонен. Игулои занонай. Марҳамат, анами хел рангбо дорад. Ҳаст бо азанаин ранго, азанаин гуло. Инам камакак тёмнитаракай. Бисёри бад наю, камакак рангаш заминаш тёмнитаракай. Аз наздик беҳад фасонан, хушрӯан. Ина бинед чӣ хел аҷоиб фасонакан. Мана аз ин бо дигар хел рангаш. Материалош мулоимай, ҳичи намешава ҳангоми шуштан. Ана ин зарда бинен. Инош бошад сангошон бо хамилёнан. Дидед? Мана фиолетовый. Фиолетовый торикай. Хулас ҳамаи ҳамино новинкаян. Итальянкои новинка. Кадомиш дар кор шид, нависен, мо доставка дорем. Скриншот кунед ва дар WhatsApp партоен. Кадомиша ки интихоб кардед. Бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ баст мешавад. Хайр, саломат бошед.